ассалому алайкум бародарои азиз, созен хубен, саломатиётон хубай. Ҳама каса як бор дига хуш омадем ба канали Мошини Савдо. Дар навори имрӯза 12 мошини фурӯшӣ мисли ҳар вақта аз шаҳр ноҳияи кишвар дорем ки пешкаши шумо мекунем. Мошинои хуб, нархҳои дастрас. боварӣ дорам ки маъқултон мешавад. навора то охира тамошо кунед дӯстон ва шахсое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ки реклама кунанд дар канали мо. Марҳамат, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо ва моро авон кунед ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як видео моро дастгирӣ мекунед. Зиндаву сарбаланд бошед дӯстон ва мо бошад гапа зиёд намекунем. мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курс бошад 1000 рубл 158 сомони тоҷикӣ. навора сар мекунем, рафтем. Якум мошини фурӯши мо ҳаст Toyota Cresta, соли барори 1697, кузофи седан, ранг бошад сафед, абъём мотор бошад DV5, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, ягон камбудӣ надора, фақат мешини ҳай мекунӣ, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи Исфара бародаро ва нақша бошад гуфтесаи бародар 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 189 000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзонам мекунем. алишам мешавад, вариантҳо бошад. марҳамат гуфта пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra G, соли барори 1998, кузофи хетчбек, ранг бошад кабуд, абъём мотор бошад 1.6, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, задагӣ пусидагӣ надора, камтара гуфта лакаш сӯхтагиай тамом, дигар ягон дард надора, мешини фақат газ метӣ. срочна фурӯхта мешавад гуфта. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақш бошад гуфтестай 35 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 221 000 рубл. харидори аниқ бошад гуфтай бо арзонам мекунем. марҳамат дӯстон, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти бештара аз худи бародар дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F, соли барори 1997, кузофи универсал, мотори 1.6, ранг бошад кабуд, сӯзишворӣ бошад газ бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳуҷҷатҳо яксола то 7/04/2022 ҳастай, электропакет дитта дора, мотор 100% камбудӣ нестай, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Душанбе бародаро ва нақша бошад гуфтесаи бародар 30 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 189 000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзонам мекунем. алишам мешавад ба ягон хетчбеки састяниш нормални ё ягон сечка бошад гуфта вариантҳо бошад. марҳамат гуфта пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. чорум мошини фурӯшӣ ҳаст BMW 3 Series, соли барори 1996, дар кузофи седан, ранг бошад серебристик, мотор DV3, сӯзишворӣ бошад газ бензин плюс гази евро 4, коробка автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, хадавои 100%, техас мотор яксолат дора, айрабаг дора, климат контрол, кондитсионер дора гуфта, 4 электропакет дига дора, ягон камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошин дар шаҳри Хуҷанд бародаро ва нақша бошад гуфтесаи бародар 24 000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 151 000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзонам мекунем. алишам мешавад, вариантҳо бошад гуфта марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. панҷум мошини фурӯши мо ҳаст Mercedes-Benz E-Class, соли барори 1992, кузофи седан, ранг бошад мокри асфалт, абъём мотор бошад DV0, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, яксола ҳуҷҷат дора, балонош новай краскаш созай, хадавоишам 100%. срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро ва нақша бошад гуфтесай 19 500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 123 000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзон мешавад. алишам мешавад, вариантҳо бошад. марҳамат пешниҳод кунед. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа аз худи бародар дарёфт кунед ва лайк гузориро бародаро фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ.
шашум мошини фурӯши мо ҳаст хундай саната соли барориш 1996 дар кузофи внедорожник, ранг бошад кабуд, объем мотор бошад дв0, сӯзишворӣ бошад бензин газ, гази ёрачор, коробка автомат. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, яксола ҳуҷҷат дора, срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестед дӯстон. қарор дора мошини мо дар шаҳри душанбе ба нақша бошад гуфтесаи бародар 30,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 189,000 рубл. харидори аниқ бошад гуфта арзон мешавад. марҳамат барои маълумоти бештара дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. ҳафтум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1998, кузофи хетчбек, ранг боша золотисти, объем мотор боша 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, чашкиёш варид надорад, задагӣ пусидаги рангуфтаи надорад, ҳуҷҷатҳош навкадагиам 15 рӯз шида кардан мона. мотор созай маслан намехӯрад, хадавоишам 100%. срочна фурӯхта мешавад. сум дар кора гуфта қарор дорад мошин дар шаҳри душанбе бародаро ба нақша боша гуфтесаи бародар 33,000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 208,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта арзона мешавад. марҳамат шумо метавонед барои маълумоти иловагира дӯстон дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар айхиди бародар дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2109 соли барориши 2002 сол дар кузофи хетчбек, ранг боша сервиси, объем мотор боша 1.5, сӯзишворӣ боша бензини холия, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора гуфта камбудӣ надора, 100% негуфта 100,000% ягон дард надора. срочна фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нестад дӯстон. қарор дора мошин дар шаҳри душанбе ба нақша боша гуфтеса 13500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 85,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо мешавад, арзон мекунем. марҳамат барои маълумоти бештар дӯстон рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. наҳум мошини фурӯши мо ҳаст Daewoo Lacetti соли барориш 2008 сол, кузофи седан, ранг боша сафед, мотори 1.6, сӯзишворӣ боша газу бензина, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, документҳои солона надорад, срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри норак бародаро ба нақша боша гуфтесаи бародар 28000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 176,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта марҳамат занг занед. мошин гуфта алишам мешавад, вариантҳо боша пешниҳод кунед. марҳамат дӯстон барои маълумоти бештара дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти иловагира айхиди соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи беҳтаринаш кадай ай даст надед. марҳамат занг занед. даҳум мошини фурӯши мо ҳаст Opel Astra F соли барориш 1993, кузофи хетчбек, ранг боша кабуд, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробка механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора, ҳамаш навай гуфта хадавои балонош, чашкиёш варид надора. хулоса дар ҳолати беҳтарин қарор дора гуфта срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародаро ва нақша боша гуфтесаи бародар 15000 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 94,000 рубл. харидори аниқ боша гуфта савдо мекунем. дар пеши мошин савдо. марҳамат дӯстон барои маълумоти иловагира дарёфт кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти пурра ва аниқа айхиди бародар дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши мо ҳаст ВАЗ 2106 соли барориш 1987, кузофи седан, ранг боша корични, мотор 1.5, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати хубай мега газу бензин кор мекунад. балонош 90%, аккумулятор навай, мотор нав, кадагӣ дуд намекунад. срочна фурӯхта мешавад. қарор дорад мошини мо дар шаҳри душанбе бародаро ба нақша боша гуфтесаи 4500 сомони тоҷикӣ ки бо рубли ҳозира мешавад 28000 рубл. аида нархи арзон дӯстон дигар намеёбем. харидори аниқ боша гуфта бо арзона мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагира дарёфт кардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран буда занг занед ва маълумоти бештара айхиди бародар дарёфт кунед. мегзарем ба эълони 12 бародаро Opel Astra F соли барориш 1997, кузофи хетчбек, мотор 1.6, сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробка механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора, 100% ягон камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешавад. қарор дора мошини мо дар шаҳри ваҳдат бародаро ба нақша боша гуфтесаи бародар 29000 сомони тоҷикӣ
که با روبلی حاضر میشه 183,000 روبل. خریداری کنکریت هم باشه با ارزان هم میکنیم. سودا در پیش ماشین میشوه. مرحمت دوستان برای معلومات علاوه را دریافت کردن بر رقم‌های در روی اکران دست زنگ زنید و معلومات پورا و عمیق از خود برادر دریافت کنید. و برادرای عزیز در همین جا امروز اعلان‌های ما به انجام میرسه. رحمت که ما را دستگیری کردین تا آخر تماشا کردین. زنده و سربلند باشین برادرها. ما هر روز اعلان‌های نو به نوع ماشین‌های فروشی داریم تا نواری آینده خودتون احتیاط کنید. خداوند نگهبانی هر یک ما و شما باشد.